Салом, дӯстон, хушомадед ба канали Пухтупазҳои хонагӣ. Имрӯз хостем камтар эфир кара суҳбат кунем. Валиҷон, салом, апаҷон, салом, хушомадед ба канали мо. Имрӯз хостам камтар бо занҳо суҳбат кунем. Хай, дар бораи пухтупаз, маҳсулотҳои лозимаш, бо хай чӣ саволо бошад, хай суҳбат кунем. Хуш бошед, апа, шумоям саломат бошед. Салом, дс, салом, шумобам хушомадед каналба. Ман зан ҳастам дар ғарибӣ, апаҷон. Валиҷон, рости гап, бисёри занҳо номи хай шавҳару фарзанду хай менависанд, аллакай уже тарзи навистану тарзи гап заниҳошон маълум, ки занҳо мебошанд. Моям шаҳри ғарибӣ ба мана аллакай 8 сол мешавад, омада мерем, шукри худо, хай гаштим ҳаминҷоба. Хай, марҳамат, саволотон бошад, хай нависитон. Ман инҷо якчанд намуд хай рецептҳоя, чӣ хел гӯям, рецепт гӯям, маҳсулотҳои лозима барои пухтупаз мондам. Ман дар Новосибирск, апаҷон. Валиҷон, шумо куҷои Новосибирск? Ба мо тарафи аэропортанда, гардани Толмачёв тарафанда. Шумо тарафҳои центрба бошед, гар тарафҳои мо ба хай бид. Ман хай гуфта будам, ки занҳо ба ман якчи нимчи барои пухтупаз мегирам, баъд нишон медиҳам ё ки барои занҳо харида вай мекунам, рой мекунам, ки чӣ хел ки чиз фармод гуфта будам. Ман хай имрӯз гирифтам ҳамин намудош, якчанд намуд чизоша хай гирифтаму хай мана мебинем, чӣ хел чизу чӣ хел намуди маҳсулотҳои хай барои пухтупаз. Речной вокзал бами хеле дурам не, мо бисёр коромо меғафтад аммо Речной вокзал ба, рости гап, вай бимирем, восход ба документ духтур гузарӣ рафтем, хай бо унҷо ба посольство рафтем, унҷои ман нав метонам, хай бетарафҳои мо ба якта автобус мерад ку. Салому алейкум, апаҷон, созин, хубин, кӯдако соз хубанд? Раҳмати калон, амин, беҳад хурсанд аҳолпурсӣ, шукри худо, фарзанда хуб, чӯба ҳама хаб. Салому алейкум, Нурмуҳаммад, салом, салом, апаҷон, шумо беҳтарин зан ҳастед. Шумо чанд вақт набудед? Раҳмати калон, чанд вақт барои он набудам, ки хай чӣ гӯям, камтар серкор будам, даводавӣ, хай зиндагӣ, хай ҳамин ки набудем. Ғарибаки ғариб, ғарибаки ғариб. Салому алейкум, Шаҳнозхон, созен, иншоллоҳ, нағзен, иншоллоҳ. Раҳмати калон, шукри худо, аҳволи шумо пурсем. Салом, апаи қандам, салом, салом. Ино чиям? Барои тортаҳо, барои тортамаш. Абаҷон, биёен шумо, хуб, майлаш. Валиҷон, шумоям битхонем мо ба хай дурам набудед аммо. Апа, салом, апаҷон, салом. Инҳо махсус барои хай пухтупаз. Ман яъне чӣ гӯям, магазиниша барафтам, ёфта, ман ҳамин маҳсулотҳои хай чизҳои даркорӣ барои торту порт гирифтам, якчанд намуд кремо гирифтам. Аз ман кремошам наздик бимонам, якчанд намуд хай кремо зебоба нишон медиҳам. Ин кремо барои торт, тортоба гирифтам. Мадина на кухне. Салом, ассалому алайкум, апаҷон, чӣ хел шумо? Ҳама каса салом, духтаро, салом, Мадинаҷон, хуш омадед канали мо ба фикрам иноям канали Пухтупаз. Марҳамат, рамду занҳо обуна шавед. Салом аз давлати Украина, салом, салом, хуш омадед, апаҷон, меҳмонӣ биёед нохер. Хуб, майлаш, мерем, насиб. Ман як мухлиси шумоям. Салом, апаҷон, салом, Зуҳро, хуш омадед. Хай, дар бораи ҳамин маҳсулотҳои мана болои стол бомондагӣ савол бошад, хай нависитон. Чизҳои лозима барои пухту паз, бо хай нарху набошад, мана оли ҳаминҷо истода ман мегӯям, анамуди кремошаму хай кремш инҷа бакиша рост кунам, крем. Крем, анами креми 1 литра, рости, якум бор нигоҳ кунед. Ба фикрам, декабр бошад, 9 моҳ срокаш будааст. 9 моҳ ина нигоҳ дошта мешавад. Крем Шантипак барои торто гулмонӣ, 1 литр, якта қутиш 1 литр. Апаҷон, номери телефонтона тид. Майлаш, Валиҷон, хаязи баъди эфир вай мекунам, мемонам, гирид ёки ҳамин вахондам, ҳаязма баъди эфир мемонам. Салом, апа Шаҳноза, ҳозир бисквитни корзатонро тамошо кардам, ки дар экран шумо пайдо шудед. Наворҳои нави шуморо интизор. Ашуров Парвиз, раҳмати калон. Мо имрӯз эфир гуфта будем, хай, эфир кардам, ки камтар суҳбат кунем. Апаҷон, маҳсулоти молӣ куҷо? Моли куҷо? Хай, ҳамин Россия гирифтам ко. Хай, чӣ гум, ани ҳамин Россия. Мадина апаҷон, ключ тен. Ключаш чӣ бошад? Калити чизе бошад. Хай, сони мана ҳамин дар бораи крем гуфта будам. Ҳамин креми ҳамин барои торт, рости гап, якум бора ин крем истифода бурсиям. Хай, мана торти бисквит мекунем, иншоалло, мебинем. Ина сони чӣ хел нигоҳдориш, чӣ хел будааст. Ина ҳамин 1 литра кушода, мо нимча истифода бурда, нимча холодильник ба монда наметонистем. Мо ина ҳамаша зада истифода бурдига, мо истифода бурдем, мондагиша морозильник ба монда. Баъд гирифта занем, гар гашта бо ҳамо худаш бои мешудааст. Не, морозильник ба нигоҳ медоштем ҳамин крема. Ҳамина гуфтан гулмонӣ, ин ки хушрӯа. Валиҷон, шумо дар куҷои Новосибирск мешавед, апаҷон? Мо ва тарафи аэропорт, аэропорту медонед ку, омдагӣ, ҳамин тараф, ки ҳамин тарафонда, ҳамин тарафо ба наздик, аэропорт ба наздик, тарафи Толмачёв об. Агар магазинои Каларону вае донед, Хилокский рынока шунида бошед, мо ҳамин Хилокский тарафҳои поинтараш ба ҳамин дурам не. Салом, хоҳари, тарзи тайёркунии крема фаҳмонед. Ҳамин креми ваими ҳозир мондагӣ мами майлаш. Салому алейкум. Шантипак дар Тоҷикистон бошад, бинед, маззаш чӣ ту бошад. Шантипакта кремаш, ина кремаш нағз, ман кремаша маззаша фаҳмидагию, лекин рости, ина мағозаонда намфурӯхтааст, махсус мағозаҳои кондитерский намфурӯхтааст. Ман ина чӣ боз кофта, интернет ёфта рафтам. Апа, ман ҳамин рӯз торти дамский пачи кардам, ҳамаш хушромду дам дам карду хушро пухт, лекин дарунаш камтар хиёлам ки хом омад. Айрои чӣ бошад? Масалан, арои хом омаданаш, агар калон калон кара бошидам, хом мебиёд. Сони алоби баланданда пазидам, дарунаш хом мебиёд. Здрасте, смотрите ваш видео, много приготовить, спасибо за канал. Раҳмати калон, хушомадед шумоям канали мо ба моям даромада мебинем. Пирожни эклер навор партоед. Майлаш, Лилия, ҳай, бо эклер карагиам, ҳа, бо иншоалло мепартоем. Апа, шумо чӣ хел созен? Раҳмати калон, амин. Ассалому, ассалом, апа Бону, салом, Бону. Салом, шумо бисёр зани ба маънии саломатӣ мехоҳам. Ман зан Исфара хола, дар шаҳри Москва зиндагӣ мекунам. Раҳмати калон, Беҳрӯз. Шумо намедонед ми, ключа дар блогерҳои дигар метиҳанд дар эфир барои ссылка мондан? Не, рости гап, ман намедонам, иниша ман намедонам. Ман эфирам бам қош кунам метавонам, рости гап, шавҳарам қош кунам тиям. Ман ин хел масъалаи ин хела вообще намедонам, рости гап, масъалаи интернету ин хелҳои нағз намефаҳмам. Салом, чиз мепазӣ, тез тез пас кунӣ бинем. Ҳечи намепазам, маҳсулотро барои занҳо пешкаш кардастем, барои фаҳмоиш. Ҳечи намепазам. Бону, шумо нағзу дуруст, апа, саломатиё бо мераҳмати калон, Бону. Мана инашам ҳамон намуд крем, мана инашам ҳамин намуду. Хай, бо инаш бо ҳамаш як компания, як фирмаю, инаш хай бо дигар намудтар будааст. Хай, хостам айнишам якта гирам. Хай, крем зада мефаҳмем бо, хай, чӣ хел кремҳо тайёр мешавад. Инҳо барои торт махсус, мана зефир, яъне мана ин ваҳо, чизе гӯям, жемчугҳо барои тортҳои фасонкуниш. Мана ин намудаш бо ҳамин намуд шоколадҳо, мана шоколадҳои барои торт, глазуро, ҳамин намудҳои хай ёфтам махсус ҳамон мағозаш. Майдияко нағзми, раҳмати калон, бону, шукри Худо, нағз. Апа, ба ҷои моро роя мекунед, инорам ҳичишон намешавад, кремора. Хай кун, кремо муҳлаташ 6 моҳ, мана ҳашт чиқа ҳозир, хай дуртар нишон диҳам. Мана, муҳлаташ 9 моҳ, ҳичи намешавад. Хай ку, рости гап, ман мефурсонам, намефурсонам, не гуфтаму, хай ку, почта ки инҳо қимат меғалтад барои роя. Як кило почтаям ва 300 рубл. Аллакай ин қимат шумо ба муфрод нархаш. Лекин ин худаш қиматам не, дусаду чанд рубл меам, хеле ғалтид. Салом, ман дер мондам, не, нав сар кардем эфира. Тарафҳои Москва намебидмӣ? Яку хону дари мо ҳаминҷа, хай, куҷо мирем инҷо ба, хай, насиб. Салом, апаҷон, салом. Салом, ин расми арӯсии домодӣ чӣ маъно дорад? Ҳечи маънош нест, чӣ хел ман ҳечи. Ассалому алайкум, апаҷон, шумо нағзми, зиндагӣ ҳамеша тинч, кӯдако чӣ хеланд? Раҳмати калон, Алмаз. Шукр, аҳоли шумо пурсем. Салом, Исфара. Салом. Салому алайкум, апаҷони ширин. Шумо ин касба ягон ҷода омӯхтед ми, Шӯҳрат? Мо хурдем ин кор ки хайку сарукор мегирифтем. Хонумо ба пекарня буд. Ман чихел пекарня бо кор карда бо, хай, мани Россия бомдаи, пекарняи Россия ба кор кардам. Хай, анча бо чизое омӯхтам. Хурсанд мешавам, ки хайку анча чизое ёд гирифтам бо, хай, барои фоидаи худам. Мана бо, хай, занако бо омӯзонсиям. Апаҷон, шумо тарафҳои бозорандами? Бозоранд? Не, ма тарафи бозор не, хай, поинтараш, ҳамон тарафҳои ҳамон тараф ба наздик. Шаҳнозахон, пряники Хуҷанд созед, илтимос. Азиза, майлаш, месозем. Апа, илтимос, як реклама кунед. Таҷик Медиа, майлаш. Апаҷон, творог пухтаниша нишон диҳед, ман занам. Майлаш, творогам мепазем, иншоалло. Ман тайёр кардаги будам, як дубор тайёр кардагию, хонаба худам тайёр кардам, ки видеова нею, хеле хушрӯ мебиёд. Апаҷон, созем, фарзандотон соз, шукри Худо, нағз, аҳоли шумо пурсем. Шумо, апаҷон, ягон фирмада кор мекунед? Мен не, кор намекунам. Ман дига, ман кор мекунаму дига оянда соҳанда. Апа, болтар печенье, торт созед. Майлаш, бону. Дар ҷои мо неста ин хел чизо, ҳамаш магазинҳоро мегардам, намеёбам ягон ҷуз барои торт. Рост, Амина, рост, ки хай, магазинҳо махсус барои торту ҳамихел чизое ёфт намешавад. Хай, ин хел чизо ба худаш махсус магазинаш будааст, магазинои кулинария, чизо, ҳама чиза, қолиб полиб, чизе форат, ҳамон магазинанда, ҳамон магазин меёвед. Хай, ман через интернет ёфта рафтам, як дусета ёфтаму фақат заказ гуфтагӣ, лекин гуфтам, хостам ебо чӣ хел магазиниши худам равам бинам, ёфтам, не, магазини нағз будааст. Хай, ҳама чизҳои даркорӣ ҳаст, пул бошад, рости гап, ҳама чиз ҳаст. Апаҷон, шумо тарафи Петуховами? Мо тарафи Талмачова. Петухова не, Петухова аммо дур. Тарзи пухтани торти сифра нишон дид, майлаш. Торти сифра пухтанашам душвор не, медовый хамирки. Ассалому алайкум, мепазим, иншоалло. Шабнам Алиев, ассалому алайкум, чӣ хел шумо, созен, хубен, кӯдако соз? Раҳмат, Шабнам бону, аҳоли шумо пурсем. Абдуллоҳ, салом, апаҷон, созен, раҳмат. Лайк и подписаться. Аз пухтупазҳои шумо ман бисёр мепазам, ҳамаш бомазза мебиёд. Фирӯза, биёд, хурсанд, ки хай пухтупазҳои ман ягон чӣ мана дида меомӯзед, биёд, хурсанд мешавам. Шаҳнозахон, колбасаро ҳам сохта метавонед? Тонед, созед, айнои магазин диломо намекашад, чизаш ай дохилаш Худо медонад. Рост, Умар, рост, иншоалло, месозем. Ан колбасаям сохтанаш хай душворам не, мурғинашам аст, хай, говинашам ай месозем, насиб. Шумо почтаба метавонед роя карда заказ кунем? Мешавад, мешавад, чӯбани ҳама чиз ҳай, ҳама чиз. Ман бозе баъди ин сураташа мемонам, главный ба, хай, нигоҳ кун, то ҳама чиз. Рости гап, чизи кулинарӣ қимат меғалтад. Ман аввал фикр кардам, васфи эфиранда гуфтам, ки ман харида гирифта, ки чизе фармод роя мекунам гуфтагӣ будам. Дидам, хай, нарху навош қиматтар. Гуфтам, хай, барои роӣ карданам уже 300 рубл, агар мана ҳама дона 300 рубл ваям доставкаям барои ман. Гуфтам, ки Хай, як бор ки табаш бардорад. Хай, ин шарту ваям неманам, худам вай нею. Хай, ку чанд кас манози аллакай эфирандам гуфтиям, мо дастрас кар наметавонем. Барои ҳамин хай ман ҳамина пешниҳод кардам занакоба. Хай, мебинем, нарху навош хай маъқул шавад, вай шавад, ин фурсондан чизе таги хай доми мо почта. Салом, Шаҳнозаҷон, сози, хуби, саломатии хубай, фарзанда созай. Раҳмати калон, Дилябону, марҳамат, канали ҳамин хоҳармоба даромада обуна шифтон. Канал, канали влог бо пухтупаз, ҳама чӣ бохабар мешитон. Салом, апаи Шаҳнозахон, тухма зардиш чӣ хел рол игра мекунад? Сафедиш мефаҳмондед, чӣ хел чизианда, чӣ хел рол бозӣ мекунад сафеди тухм? Хамири печеньеҳонда зарди тухму хамира резона оварда, рангашо хушрӯ мекунад, маззаша шерин мекунад. Сафеди тухм хай кремоба нағз, аму крему ваю бинедхо мекунад. Основной зардиш рол, хамироба зарди тухм ролба бозӣ мекунад. Ассалому алайкум, апаҷон, ман зан ҳастам. Хуш омадед. Хона хонако барои гулдозӣ пакет дар дарунаш крем мегин, наметавонем айхиҷо вай, масалан, чӣ гум насадкаҳоме. Хай, зистед, насадкаҳоям нишон медиҳам, як дақиқа. Рости гап, ҳама ҷо аллакай қолибу ҳама чи гирифтааст, ҳамаша хостам якта вай кунам. Ҳозир ман чӣ гум нишон медиҳам ҳама насадкаҳоям. Мана насадкаҳо, мана якчанд нама насадкаҳо, мана мешок, мана ҳамин насадкаҳои мешоку ҳамаш, мана ҳамин насадкаҳо. Хай, рости гап, насадкаҳои ман бо хушрӯи беҳтарин ёфтам, яъне донабаи металлический. Беҳад ваяш нағз, донаш накиз қимату накиз, чӣ гӯям, қолиби ягумра истифода бурдагӣ мугад. Аз ман ина гирам, мана ина нигоҳ кунед, ин хай тунук, мана инҳо тунук, инҳо тунуки ҳамихел зеркунӣ ва ҳамеша ва инаки дона дони сахт сахти калон калон. Барои ҳамин ман донаш қариб 100 рубл, наки зато анча истифода мебаред ва ягон чи намешавад. Шаҳнозхон, реклама мекунед ми канала? Майлаш, ман шуморо хай гуфта будам, ки вай бинависед, Инстаграм бинависед гуфта будам, ё ки номерро хай метиҳам, телефон кунед, гап мезанем. Шаҳнозхон, хуш омадед ба Ютуб, раҳмати калон. Рости гап, ҳамин канали Дилия, ки хай як ҳамин комментариянда суҳбат кардем, дар муддати ман набудам, хай чӣ қадр ютуба набудам, анами ман канал кушода шуд, пухтупазҳои хонагӣ, анами ман гап задагӣ вай занак. Масалан, гирем, канали ман маҳкам шуд, ҳеҷ хел логин паролашо гум кардам. Ин канали нави ман, Шаҳноза, хай даромада обуна шавед. Бо аноми ман тагои эфир ба гап задааст, хай Шаҳноза шуда, хай каналаш ба чӣ хел гӯям, анмо чӣ хел ман навистагӣ, ани хел видеоҳои мана гирифта монда, хай хел кара вай кард. Ман ба як ҳамин духтар партофт, ки апа, ин канали шумо мечуба. Хай, ман гуфтам, не, яъне ман не, бо сурати главныйш ба якта занака монд, хай как будто ман ҳамон. За ман нависта гуфтам, ки ту чуба ин хел каросӣ, гуфтам, хай номерта бошад, навис, гуфтам, ё ки гуфтам, худат кун, гум. Хай, ответ надод. Ки ки нависад гар, ки хай комментарияшо дидам, ки ҳам хел нависте, ки ҳама гум карам логину паролама, ҳамон жалоб рой кардам, ки ҳамон замон каналаша маҳкам кард. Аллакай 1000 та ҳамхел подписчикаш буд, ки уже аллакай ҳама занҳои мана бохабар буд, донистанд, ки вай канал канали ман ё ки эфироба даромада аноми ман гап задааст. Хай, худаш Худованд инсоф деду, не ки ин аррои хай чӣ гум ноинсофӣ, хай кун майлашу, не ки аноми каси дигар гап задан, ин уже аллакай ноинсофӣ мешавад. Апа, паҳлава месозед? Мемайлаш, месозам. Апа, ба ҷой бо чай дар пешатон нишон дид, мананда шоколада, хай пешомонда шоколадҳои ами махсус барои тортозӣ нишон медиҳам. Салом, Шаҳнозахон, нағзми шумо, писарчатон нағзми? Шукри Худо, нағз. Али, смси мана чуба нахонда гузаштед? Гузаштам, бахшиш, ҳозир хай бо мебинам. Духтарам, моро хабар гирем, влог. Ассалому алайкум, салом, Лилия. Лилия, торти даври союз рецепташ ҳастми? Ҳаст, ҳаст, тортҳои даври союз, Албинаю ҳамаш ҳаст. 14 лайк, раҳмат. Салом ба ҳама, салом. Салом, дастон дарда набинад, раҳмат. Аз шумо бисёр чизу пухтанаша ёд гирифтем, беҳад хурсанд ман. Уксуси об ки тайёр карданиша гоҳӣ чӣ уксус, чӣ об резим? Уксусҳои проценташ баланд бошад, як ба як ҳамроҳ кунед. Барои чӣ пиёзу ҳамхело як ба як ҳамроҳ кунед, мешавад. Рости гап, ҷои уксус бозем, агар магазинои бентон лимонный кислота худаш обакӣ бурамдагӣ, зардак, аму ранги лимон бо ин кара қутишаша сохтагӣ, ҷои уксусу ба ҳамна гирифта, соддаки омехта кунитон, беҳтарин. Анамон уксуса ҳазор бор беҳтар. Конкурс рафтааст, конкурс хай канали шумо бошад меё. Салом, духтаро, чӣ хел конкурс? Мана ино пурсидиян. Апа, ман ай видеои торт чӣ хел ба шумо равон кунам бо забони урусӣ? Ман урусия намедонам. Шумо тоҷикӣ қатъи торт тайёр кунед, пешакӣ мо кунем, апаҷон. Майлаш, чӣ хел торт шумо ба дар кор? Салом, шумо аз куҷо? Ман аз шаҳри Исфара. Дар кадом шаҳр? Новосибирсканда. Салом алейкум. Туғри гапатон, манам ҳамон каналба нависта будам ба пеш Шаҳнозахон. Ҳа, рости, манам аллакай ман ба чандта занако гуфтанд. Хай, духтаро партофтанд, яктани якта чандта кушод, панҷта, шашта кушод, ҳамаш всё равно канали мана видеошо гирифта, каналашма мондаам мумкин не. Ман гуфтам, ман то ҳеҷ чи намекунам, гуфтам, хай кун, гуфтам, канали ман видеомам гирифта партофтуму просто аноми ман гап назан, гуфта. Хай, ман ҳамина предупреждать кардам, всё равно нафаҳмед, всё равно ани мана гирифта монданаш мумкин нест. Каналам ба видео мана гирифта монад, сразу ман жалоба фурсонам, каналша автоматически ё маҳкам мекунад, ё агар чӣ хел нағз бошад, предупреждать мекунад. Ассалом, Шаҳнозахон, анамин креми Шантипак чӣ хел? Ман якбор харидам, маъқул шуду, химикат мегӯяд баъзеҳо. Инамаку як намуди креми сухой тайёршудагӣ. Рости гап, ман якум бор манам гирифтасиям ҳамин креми Шантипак, манам якум бор гирифтиям, лекин ҳама ҳамин крем истифода мебарад. Сливкиҳои ин сливки ба дида гула нағз хушрӯ медорад. Сливки агар гулаша фарқ карда бошад, гула моним гар, баъди 2-се соат гул уже шаклаша гум мекунад, гули хушрӯ намеистад. Барои ҳамин ина ба гул монӣ баю ҳамин торту, хай, маззааш нағз. Ку ҳама ваҳо пекарнию ваҳо истифода мебаранд. Манам, рости гап, якум бор ози айн гирифтам, жидкиш гирифтам, лекин сливки ба дида 2-се баробар арзон. Бо мегам, дастгирӣ кунем, сар монам, дилам дилам ган. Бо мегам, дастгирӣ кунем, ман соб монед. Майлаш. Салом, Шаҳнозахон. Апаи Шаҳноза, ман шинохтидми? Ман Дилбархони ҳамсоятон, ҷиянашон шумо ика гум. Осия, Осия, ҳа, кендаи Дилбархон, шинохтам шумоя, хуш омадед. Гум набудам, ҳаминҷо будам, хай, камтар серкор будам. Салом ба ҳама, салом. Салом, Шаҳнозхон апа, апа, шумо дурустми? Боз баргаштед, хурсанд шудам, апа, раҳмати калон. Чӣ ба ин қадар дар Ютуб набудед, апа? Камтар серкор будем, рости гап. Раҳмат, фарзанд, ответ барасо. Ҳамин гулба нағз, маззашам, пломбир, нархаш арзон, шаҳри мова. Рост, рост, мороженое бойнам вай чихел истифода барид мешавад. Ҳамун ман продавецки гап зада, ҳамина аку нашада, ҳамин пурсидам, чӣ хел мешавад, чӣ тим вай мешавад, гуфта, хай, савол ҷавоб кунам. Вай гуфт, ки мороженое боин пломбирам бачаҳо истифода баритонам мешавад, хӯрданаш нағз, гуфта, ҳам хеле гуфт. Ён манда ҳамон писарчаам истодагӣ буд, гошкар истодагӣ буд. Аку ҳозир гуфтааст, ки ҳамина кушоед, мороженое кунед. Вай гуфт ку, продавец гуфт ку, мороженое мешавад, гуфта, ҳам хел гуфт. Ростӣ, хай, мекунем, тайёр мекунем, лекин намедонам, ки хай, мумкин сета торт барасад, барои он ки 1 литрӣ. Шумо борин шавад гуфтагиям, укоҷон, афсӯс, шумо барин ҳиччӣ шуда наметавонад. Ҳаққонӣ, ҳама кортон ҳалол, боракалло, раҳмати калон, ҳазор раҳмат. Ина, рости гап, мефаҳмидагӣ одамо мефаҳмад. Биёд, хурсанд, ки хай, якдигаро мефаҳмем. Ассалому алайкум, салом. Дер дер мондам, не, аллакай 25 минут шуд, ростиш. Шамсхон, тарзи тайёр кардани ҳама намуди чизото ман ба маъқул. Марьям, хурсанд ман, ки хай, чизои ман ба шумо маъқул. Инстаграми профилтон аст меҳа? Инстаграм ба ҳай пухтупазҳои хонагӣ занид, аллакай мебурад. Апа, шумо аз куҷои Исфара? Мо ҳафта Лутфи Саид. Пеши бозори, бозори боло мегӯяд ку, молбозор, ҳамон тараф. Апаҷон, вақте бисквит дам намешавад, айби духовка аст? Бисквитатон дам нашавад, духовкатон анда айбаш бошад. Ми хамиратонро сахт мекунед, ми хамири сахтам сани подъём наметиҳад, гуфтамона. Боз сани духовкандам, рости гап, духовкаам ролба бозӣ мекунад, нашуд бисквит пухтан. Салом, апаи Шаҳноза. Торти тупитонкати қоил кардед ку, гум шудед як муддат. Торти чизе ки нафаҳмидам, Ҳайдар. Як муддат хай серкор будем ҳама, хай зиндагишай, хай кору борашай, хай проблемашай. Беҳтарин, дастон дарда набинад, раҳмати калон. Мадина апаҷон, номери телефонтон тиёд, барои реклама гап мезанем. Апаҷон, ман Инстаграм надорам. Майлаш, Мадинабону, ҳозир баъди эфир, поёни ҳамин эфир ба номер мемонам, нависед, гап мезанем. Салом, апаҷони азизи мо, раҳмат, хушомадед. Салом алейкум, апаҷон, шумо гули садбарг бароварда метавонед дар болои торт? Ман ҳама намуд гулам метавонам, рости гап, ҳама ин хел ҷоҳо ба кор кардагӣ. Ман ҳама намуд, яъне торт чӣ хел гулмонӣ, чӣ хел фасонкунӣ, чӣ хел украшать кунӣ, ман якчанд намуд тортҳое метавонаму. Рости гап, чӣ хел гӯям, ман хай мекунам, ҳаракат мекунам, ки ҳамон тортҳо тайёр кунам. Тоҷикистон анда будем, мо хай пекарни кор мекардем, птичье молоко бисёртар Тоҷикистон анда заказ мешуд, медовый, ҳамаш мекардем. Ҳама асбобом ҳама Тоҷикистон ба мондагӣ буд. Мо хай инҷиба ку омадем, хонаку хай ҳама медонад, хонаи аренда эсон. Хай барои ҳамин ман хеле чизҳои харидагӣ набудам, барои он ки бачаам майда буд, хай ку хона ба мешиштам. Хай ҳама медонад, шаҳри Россия чӣ хел ку то ҷобаҷошта гирифта нашавад, душвор. Рости гап, ман ягон чи русам намекунам, ман ҳамин рӯи рост гап мезанам. Ман намедонистагӣ, аллакай медонам. Барои ҳамин ман иқа чизҳои пухтупаз, қолиб полибое гирифтагӣ набудам. Иншоалло, ку кам кам мехарам ва якбора хариданам аллакай ваям хай ку маблағ талаб мекунад, ҳама медонад ку. Хай донаҳои ваям 100 рубл, 150 рубл, хай ку шароити оилат ба нигоҳ мекунӣ. Хай иншоалло, ман ҳамеша, худо хоҳад, мехарам. Чӣ хел мекунам, иншоалло, ҳамеша якта якта ман мекунам. Барои чӣ не, ман хай дастам чӣ хел ки биёд, иншоалло, ҳама ба нишон медиҳам. О, маҳаллагӣ будем ку. Кадом мактабро хатм намудед, апа Маҳина Каримова? Ман мактаби панҷоҳафта хондагӣ. Салом, расми ино барои чӣ мондед? Расма хай хоҳишшудагӣ буд, ҳамба мондам. Ҳамшаҳри шумо Нағзми, ошхонаи хоҳарон, раҳмат, шумо Нағзми. Мадинаҷон, салом, торти тӯпи мардона. Ҳа, тӯпи мардона сохта будед ку? Ҳа, пирожное гӯед. Ҳа, ҳа, фаҳмидам, фаҳмидам. Ҳа, не, баъди вай чӣ ба ман чӣ қадр видео кардам? Салом, апаҷон, раҳмат шумо ба, раҳмат шумо бам, ки дастгирӣ мекунед. Ман аз маҳаллаи аэропорт, болои мактаби 57 ҳамхелме. Ман хай манам ҳамонҷа. Салом, дер мондам, чи не, наф сар кардем, аллакай 28 минут шудааст. Бурдбориҳои шумо ба, Шаҳнозҷон, ман барори хоб ҳай. Майлаш, хоби хуш, паноҳ ба Худо. Салом, Шаҳнозхон, якбор хачапури пазид. Майлаш, хачапуриам беҳад оми урусо нағз менад. Мо расо ин хачапурию якчанд намуд хай чизо мепухтем. Рости, ман пекарни кор мекардагим бисёртар. Хай урусҳои медонитон, пирог, рыба ки мехӯрад, капуста, тухмин, ҳама чи аралаш инҳо мехӯрад. Мо рости ин хел чизҳои бисёр намехӯрем. Барои ҳамин ман ин хел чизҳое видео намекунам, ки мо ба ин хел чизҳо маъқул не. Ва ҳо хачапури ва питсаҳои чанд намуд питса, пирогҳои маҳигин, хел қулфинаю инҳо мо ба мешаду, тухму ваю карам, капусту, ин хел чизҳои бисёртар мехӯрад. Ҳамин шантипак торт хушрӯ намечаспад. Хай, рости, ина ман намедонам, шантипака ман якум бор гирифтам. Хай тайёр мекунем, видеоҳои оянда хай мебинем, чӣ хел результаташ. Салом, ман аз Ворух. Салом, ассалому алайкум, салом. Салом, Шаҳнозхон, шумо нағзми, дурустми, писарчаҳо нағзми? Бисёр чизе аз шумо ёд гирифтам, раҳмат, шумо ба дастам дард накунад. Ман заҳматҳо зан ҳастам, ба фикрам, дар ғарибӣ, аз Исфара. Хуш омадед. Ман хурсанд, ки аз канали ман ягон чӣ меомӯзед. Аз куҷои Ворух? Ман Ворух. Салом аз Исфара, салом. Шумо аз кадом маҳаллаи Ворух? Хай шиносоӣ. Валиҷон, шумо Бибихон Неъмавода? Бале, хеле қиин. Шумо аз куҷои Ворух, қишлоқ? Шумо бо Парвинахон ҳамсинф немӣ? Ҳа, Маҳина Каримова. Ҳа, ман шумо шинохтам, Маҳинахон. Ман ҳамсинфи Парвинахон, Шаҳноза. Салому алейкум. Намегӯем иҷа чизе, хай, намегӯем. Чанд сола шумо? Ман 27 сола шудам. Ман мактаби панҷ хондагӣ. Ҳа, рост, ин урусҳо намаку шакару аралаш кара мехӯрад. Рост, рост, инҳо беҳад амхе чизои гоҷалак мехӯрад. Мугои мо амхе чизое мехӯрад. Барои ҳамин ман ихе чизои ваҳо мухӯрдагӣ тайёр намекунам. Ваҳо грибы бисёртар мехӯрад. Як самбусаҳо мекунем, грибы, курица вай бо пиёз, як гуфтиам ку, як начинкаҳое, ки худам уже ваҳои адидана, худо ба шукру. Инҳо хеле чизои бисёртар нағз менояд. Раҳмат барои пухтупазҳо, апаи исломӣ, мо дуогӯ ҳастем, иншоаллоҳ. Ҳазор раҳмат. Салому алейкум. Салом. Не, ман Хосият, шинохтед ми? Ваалейкум. Ҳа, гапатон рост. Мафтуна Питер, салом. Шумо аз куҷои, кадом маҳаллаи Ворух? Ошхонаи хоҳарон. Ман аз Исфара. Мана канали хоҳарамон ба даромада обуна шавитон. Ошхона буда, номшон чизе буд, хай, мана нависам. Парвинахон ҳамсояи мо ба келин шудагӣ. Аэропорт будид, шинохтам сразу. Маҳинахон, ман қинсингили Парвина фикр кардам шумоя. Хай, ҳамсояшон бошед, мешиносам. Моя Маҳмудҷоку қишлоқ. Салом, хоҳари Исфарагӣ. Салом, Нигора. Дар пекарня кор мекунед ми? Ҳозир кор кросским не, кор мекардам, как пештар кор мекардам, ҳозир кросским не. Сахарный пудра килобайн ҳаст ми? Шумо ба медонед ми? Ҳа, сахарный пудра, какаои килобайн, ҳама намудаш ҳаст, якчанд намуд. Вай гуфтиам ку, вай ба даромада, магазин даромада, ҳушам рафт, 2 соат чағздам, хай, қариб. Салом ба ҳама духтаро. Салом. Рӯтона нишон дид. Не, хайку, инаш ба иҷоза не. Валиҷон, шумо аз куҷои Ворух? Ҳа, фаҳмо, ҳама намуд, хай, чизо ҳаст. Бихалам пул бошад, гуфтиам ку, ҳама чи ёфта мешудааст. Мана инҳо шоколадҳои, хай, глазурба. Мана нархҳошо нигоҳ кунед. Ним килош 132 рубл, килош, хай, мана 265 сом дад. Глазуроба беҳад, ин махсус барои глазур кард, ки ман маззашам чашида дидам, беҳад нағз. Мана шоколадҳо бӯяшам хушрӯ. Ҳар намуд какаоҳои ҳай, сафед, молоч, какаои чӣ гӯям, молочный, сиёи ба нур, сиёи бо, хай, бенуртар, ҳама намудош. Салом, апа, чӣ хел шумо? Инҳо чиҳо аз нав гоед чӣ? Инҳо барои пухтупаз. Ман аз ҷудадам. Апаи Шамсхон аз Исфара. Саломан, холи Дилбархон. Ман холи Дилбархони ҷиянашон. Салом гуфтиян Дилбархон. Кендаи Дилбархон ба ана ман, хай, салома расонед. Хай, ҳамсояи беҳтарини мо ва ё ман ё ки ҳам дӯст, ҳам хоҳар, ҳамаш. Беҳад оили ваҳоё ҳурмат мекунам, беҳад мо рафту омадо мо нағз буд, кендаи Дилбархон, ки иншоаллоҳ то охир ҳамихе мемонем. Аз кадом магазин ҳаст? Дар кадом магазин ҳаст? Инҳо махсус дар магазинҳои пекарни, маҳсулотҳои ами кондитерский мефурӯхтагӣ магазин будааст. Ман аллакай чорта мағоза ёфтам, якташ ба рафтам, халос. Иншоаллоҳ бо дигарошба мерам, хай, нарху навоша мебинам, кадомиш бо арзонтар бошад, иншоаллоҳ ман занакоба, хай, доставка мекунам. Шумо дар Новосибирск мемо? Новосибирсканда. Ман пирог мепазам, ҳар бори падамаш мешинад. Барои чӣ мегуфтед, нағз мешуд? Барои он ки духовкатон ё баланд мепазид, ё хамиратон, хай, сахт мебиёд, ё алоби баланд мепазид, ё духовки тез гарм ба мемонед. Мо пирогро пухтан ба аввал духовка мо гарм бошад, даҳнаша кушода мемонем, ки ҳавои духовка бурод, баъд пирогро тиха мекунем. Мо духовки гарм дам меистаду якбора пирогҳоям тиха кунем. Ҳамин сабабам хел падёмаш мешинад. Якчанд намуд сабаб дорад. Дер мондам. Не, 35 дақиқа шуд. Апаи Шаҳноза аз Исфара, саломан хондам. Салом, Шаҳнозахон, камнамо шудед, бачаатонам аку бохабар шудам. Не, чӣ ба минҷиба будем, камтар, хай, серкор шудем. Ошхонаи хоҳарон ба марҳамат, дар шаҳри Исфара, хоҳари мо. Шаҳнозхон, як бор пончики духовканда тайёр кунед, майлаш, мепазем, иншоалло. Меҳрона, шумо аз куҷое? Шаҳнозхон, шумо ҳамсинфи акои акоми пеши мазор? Не, мо пеши мазор не, мо пеши бозори боло, ҷои боло, хонаи очам. Апаи Шаҳнозхон, аз Исфара салом. Куҷо кӯчи харидид? Куҷо харидид, ба фикрам. Аз доставка кунед дига шаҳрҳо Россия ба. Майлаш, мекунем, иншалло. Гусиям ку, ҳозир ман доставкаи фикр кардам. Хеле, масалан, ин чизо арзонтар ба гирифтем, доставкаошон 300 рубл будааст. Ҳар ку чизо қимат мешавад. Барои занҳо, ки хоҳишманд бошад, ман якта группа ташкил мекунам, ҳама намуди чизое мепартом, нарху навошо мегӯям. Мана, хоҳишмандҳо бошад, роҳӣ мекунам. Ин ягон ҷои қиниш не, таги домомо, вай домомо почта, хай, раи дурбам намерем. Апаи Шаҳноза, аз Исфара салом, раҳмат барои маслиҳат. Нигорахон, ҳеҷ гап не. Ворух бисёр шудем ку, Ворух, ин ҳама аз Ворух, ин Ворух ба пеш мо куҷои Ворух? Апаи Шаҳнозхон, аз Исфара. Пафтор пафсиям, ба фикрам. Шумо аз куҷои, куҷо, Шаҳнозахон? Аз ман хурд будид, ман 93 соли таваллудам. Шумо аз кадом маҳаллаи Ворух? Валиҷон пурсиям. Ворух ба пеш, Ворухи шаҳри Исфари мо. Ки аз Навгилиям. Салом, Шаҳнозахон, чӣ хел шумо? Раҳмат, аҳоли шумо пурсием, раҳмат. Шумо ба исфарагиҳо салом. Апа, кошки ҳамсоя мешудем, иқа пухтупаз мехӯрдем. Маълаш, чӯбане, хони мо биқаб ширинӣ мехӯрдагӣ нестиян, рости гап. Ман аз Чоркӯҳ. Ҳа, ҳамихел кунед, нағз мешавад. Майлаш, ҳамихел мекунем, иншаллоҳ. Пеш ҳамза барои торт ягон креми нағз мегуфтед. Креми нағз чӣ хел крем бошад? Мана, ман кремҳои нав гирифтам, бо чӣ хел кремай? Креми сливки ҳай, яку ин Россия ба бо маслаю молоко, заварной, сыр ки мекунед, творог, творожный кремам беҳад нағз мешавад, лекин гул пули хел монда намешавад. Новосибирск хунук мешавад, Нозхон? Мо Украина бисёр пухтупаза болаззат мепазид, раҳмат, Моҳия. Ҳа, Новосибирск имсол, рости гап, хунук шуд, то 47 градуса буромад, беҳад хунукӣ сахт шуд ҳамин сол, рости гап. Шаҳнозхон, манам аз Исфара, хушомадед, супер. Ки аз Питер? Ман аз Ворух, ҳамшаҳрӣ, салом. Доставка кунед, нағз мешуд занҳо ба. Ҳамихел мекунем, иншоалло, ҳамихел мекунем. Ки ба чизе дар кор бошад, қолиб ми, ягон чизо даркорӣ бошад, иншоалло, доставка мекунем. Бо ҳама намудаша. Ман инҷо бо яхе намуд арахиз нусқа, номаша чия мегӯяд, бодом мегуфтем. Мана, хеле реза карикаш шудааст. Мана, роҳҳои тортпа чихе крошкабои мепошику, мана, намудаш чихе хушрӯ. Ами крошкабои мепошидагӣ, он хелоям омадааст. Бо мана, ина нигоҳ кунед, тагои тортпа чихел подносчаҳо, подносча не, кардонину ки сахти ҷон дор. Мана, ин намудо, ҳама намудаш, мана, чанд намудаша гирифтам, қиматам не, 60 рубл ми, ҳамхел қариб то 100 рубля размераш ки, рости гап. Кай аз Душанбе ҳай, даст боло кунед. Салом, Шаҳнозхон, шумо мактаби 12 хонда будед? Роҳбари синфатон кӣ буд? Ман 12 хондагӣ не, рости гап, ман мактаби 57 хондагӣ. Шумо дар Москва? Москвае не, мо Новосибирсканда. Абдулло, шумо аз кадом маҳаллаи ва киҳо Исфара? Ҷои боло, ҷои болои ман ҳамаям мешиносам, рости гап, хонаи очаам. Ссылкаша монед. Раҳмат барои пухтупаз ҷолиб, олиҷаноб. Манда бисёр маъқул шудид канали шумо, раҳмат, ховари гулам. Манам Новосибирск, ба ҳаво ганда хунук, хунук рост. Ман ай майдони Ворух, ман аз Титов Мухит, ман а Питер. Ман аз Навгилем. Ҳама адресшо гуфтод. Абдуллоҳ, шумо дар кадом шаҳрен? Соне бо хай яхе чихе гӯям, яхе бо вай кардем. Хостем конкурс кунем, конкурси чихе гӯям? Конкурси приз монда. Масалан, 30-та приз, приз фақат барои занҳо, чизҳои лозима. Масалан, 10-та миксер, 10-та блендер, бо 10-та хай ягончи ё панҷтаи ҳамаш кастрюл. Гу хай, чӣ хел бошад, як бор хостам ҳамхе кунам. А кадом сабаб ин фикр сари ман боомад? Аз сабабе ки бисёри занҳо комментарий бихай менависанд, ки миксерам не ё ки Блендерам не ё ягон ваям нест аст ку, чизи ҳамин махсус барои пухтупаз дар корӣ хай нест аст. Апа, бе ҳаминам кунем мешавад ме гуфта, хай мепурсам. Як шита фикр кардам, ки хостам конкурс гузаронам, конкурси хай билетакӣ, чӣ гӯям, қиматам не, хай мо махсус барои ҳамон чизи даркория ваяш 200 рубл ми, 250 рубл ми, хай конкурс кунам гусиям, 30-та, 35-та хай приз монем гусиям. Хай, масалан, ин бахти хай ҳар як кас, масалан, гирем, ягон кас бурд кунад, ягон чи бурд кунад, ҳамон миксерми, блендерми, ягон чи бурд кунад гар, хай аноми мо, аноми ҳамоқа занҳое, ки ҳамин бозиба иштирок кардагиҳо, хай ҳамон одамба як навъ тӯҳфа мешавад. Ин ягон ку, хай ман ҳама хел фикр мекунам. Баъзеҳо мегӯяд, ки хай, гуфтанд, ки ин ваю ин чӣ хелу ин ку чизе ба лотто ба медироду. Хай, хефтун ман ки хай ки фикр кардгим не, ман масъалаи хай ин як намуд номи мо барои занҳо якдигириёмоба хай ку подарками, хай як бахт санҷими хел гуфта, ман ҳамин хел фикр кардам, ки ҳамхел бозӣ ташкил кунам. Масалан, 200-та хел бозиҳои калони хел бадвоймаю хел мо хел ба хай ку занако вай не, ҳамин бозиҳои 200 касми, 300 касми, 150 касми, ҳамихел 200 рубли, 250 рубли кара билет ки бозӣ кунем гуфтаму. Вақте ки эфир кара, хай бо ғолибои муайян кара, ҳамон чизҳои ман приз ба мондагия, ҳамон одамҳо ба тиям гуфтам, як намуд аноми мо тӯҳфа, якдигириамо ҳамхел тӯҳфа мешавад. Ман ҳамхел ку фикр кардам, хай бо намедонаму, ҳамин сарамба омадагӣ буд. Равғани сливочный, сгущённое молоко, крем тайёр мекардед дар ягон видеотон. Майлаш, иншоалло, мекунем. Шаҳнозхон, сообщество монед, майлаш, интизори пухтупазатон. Раҳмат, мепазим, иншоалло. Номертон партои, Шаҳнозахон, ман инстаграмам нест. Майлаш, баъди эфир мемонам вай ба поёни видео. Ба ҷои смайлики ханда роя кунед, гиря рафт. Нагӯед, ҳеҷ вақт ҳеҷ гиря накунад. Салом, ман аз Чоркӯҳ, ҳамнишинҳои ман Исфара. Раҳмат, беҳтарин ояи ман аз Ворух. Чилказӣ ё Краснодар ҳаями. Салому алайкум, Шаҳнозахон, шумо дурустми, фарзандон нағзми? Салом аз Москва, Мафтуна духтардорми шумо? Ваҳ, ман Сибирба. Шаҳноза, Шаҳноза, аз куҷо харидид? Манам лозим. Ман аввал харидам. Куҷо гу? Адресаш куҷо буд? Ҳозир ҳозир мегӯям, ёдам биёд. Номерои шумо куҷо гирем, апаҷон, дар личка гап занем. Майлаш, ман поёни баъди эфир мемонам, даромада ҳамин комментария гиред. Аз кадом магазин харидед, адресша гӯед, манам Новосибирск ба адресаш ҳозир пурсам. Мирзо, Мирзо, Мирзо мегӯяд. Салом, ҳамсояҳои ман ҳам аз Чилгазӣ. Е, куҷо буд адресаш, якҷо фурӯмдем? Хеле дурам набуд, аммо. Ассалому алайкум, хоҳар, аз калачаи Дукчи Хайтомӣ. Крем барои гул мондан ягон хел гап занед. Ҳозир ман ҳамин крема барои гул мондан гирифтам. Попробовать кунем, чи хел, чӣ хел гулҳои хушрӯ мебиёд. Рости гап, ман ин сливки ё ки карам, ягон хел результатҳои хушрӯ надод. Аллакай ҳафтсолам пир шуд, манам ина совет дод, хай попробовать кунем чи. Ассалому алайкум, апаҷон, салом. Барои гул мондан белковый заварной крем аз ҳама нағз. Рост, белковый заварной кремам нағзу ина метонистагӣ одам ин кремам тайёр мекунад. Хай, пешакӣ гӯм, ин кремам тайёр куниш вақте душвортар. Ҳамаи мо медонем, бе миксер рам намешавад, расо ина лат задан дакор. Муҳим, ман зан канал дорам. Беҳад нағз. Салом, апаҷон, шумо нағзми? Раҳмат. Хоҳед, даромада бинед. Ай Чоркӯ касе ҳаст ё якти ман мене? Ҳама мо ҳамшаҳру ҳамватан. Ман аз поинтараш. Апаи Шаҳноза Исфара, салом. Ман аз холи Дилбархон Ҷайнишон. Салом расонед. Номи вае куҷо гуфтед, куҷо рафта фурд омадем? Остановка, магазин ба? Магазини вай рафтем ку, чиз хариба? Площадь Станиславский. Станиславский. Не, адреси остановка. Остановка куҷо фурд омадем? Площадь Труда, а? Площадь Труда. Площадь Труда, Новосибирскангиҳо будагиҳо, Площадь Трудае пушти остановкашанда. Навигатор бизанитон ё ки интернет бизанитон, аллакай худаш мебурад. Ман аз ҳа, ман аз калон будед 3 сол, ман 21 сола. Беҳад нағз, як Як ключ наметид, апаҷон. Ҳамин рости гап, ҳозир мана ваёям гуфтанд, ключ гуфтиям, ман ина нафаҳмисиям. Ман рости инаша намефаҳмам. Ин чӣ хел ключ метию, ин чӣ хел мекунӣ, ҳоша ман намедонам. Ин хел эфиркунӣ ва ҳоба апаи хосиятино опытный, ман хел, рости гап, иҳоша намедонам. Ҳозир мин як гам мезанам, мекушам, тамом. Ман кӯш бозӣ ба. Рости гап, ҳамин мана бозии аллакай гуфтан, якдам ба ёдам биромад. Хай, мана, духтаро, ман бозии гуфтагиҳо шунидитон, шунида бошитон. Хай, чӣ хел чизия мегӯедтон, чӣ хел маслиҳат метитон, ҳамин бозиро ташкил кунем. Бозӣ мо хел қимати 1000 рубла, 500 рубла намекунем, ё 250 ё 300. Хай, нарху навои чизба мебинем. Ман, масалан, вай нарху навои чиз, миксеру ин хел чизоя. Хай, ман, рости гап, аллакай медонам, ки кадомиш нағзу чӣ хел корбасткунандакор, ё ман на он ки фақат хонанда ин чизоя корбасткардаги, ман чӣ хел пекарня да хеле кор карда, аллакай дониста, ки кадом намудаву чӣ хелаш нағз. Барои ҳамин ман хостам ҳамин бозиро ташкил кунам. Мана, хай, фикротона нависитон поёни коммент, ҳамин бозӣ нависитон, эфирба нависитон. Агар вай бошад, хай, хоҳишмандо бошад, ҳамин бозиро ташкил куниму 30-та, чорта приз нею, хай, 30-та, 25-та ин хел приз монем. Призҳои, хай, фақат чизҳои лозима барои занҳо. Ҳамеша ман худам доставка роҳӣ мекунам. Ман кум спонсор. Спонсорӣ не, ин бозӣ, хай, спонсорӣ не, фақат ин бозӣ билетакӣ мекунем. Бисёр ман ба ҳамин спонсория вай мекунанд, предлагать мекунанд. Ростӣ, ман иққа аз удаш намубурам, рости гап. Ин чи крема мефаҳмонде, тарзи истифода бариша. Ин крем, креми Шантипак, ина мо мезанем, якта тағори калон мешавад, 1 литраш, сета, чорта торта мекунем. Ина ман якум бор гирифтам, ина ҳамамо баробар тайёр карда мефаҳмем, чӣ хел кунам. Хай, ҳозир, рости гап, эфирандам тайёр кунам мешуду, хай, увол мешавад, беҳуда увол мешавад. Барои ҳамин ман, хай, видеоба тайёр мекунам. Салом, апаи Шаҳнозхон. Апа, ҳамун духовки шумо тагаш кор мекунад ё не? Духовки ман духовки нав, болоҳо шиша айку, махсус ман ҳамин пекарня шуда харидам. Ҳамин духовка гирифтагӣ будам, як сол шуд, беҳад хушрӯ мепазад, вентилятордор. Пешна духовка майда, чи мо листиёш майдияк буд. Шумо спонсор ҷамъ каросед? Не, мо спонсор ҷамъ накаросем, мо бозӣ ташкил мекардагӣ. Ошхонаи хоҳарон, спонсор не, бозӣ ташкил мекунем, бозӣ билетакӣ. Спонсор ҳеч ки спонсору ҳечи намешавад. Ман яъне билет ташкил мекунам, 200-та ё 250-та мин билет ташкил мекунам, ки билет гирад гар, ман кодаша роӣ мекунам ҳама одам ба. Ҳама одам кодаша, хай, сохранить карда мемонад. Вақте ки билетҳо адо шуд, эфир кара, ғолибои бозӣ муайян мекунем. Ин арои классмонию хе чизе мегӯяд, хе мегӯяд, ки ба подписа, ин хелако не. Ин фақат бозӣ, бахтомои, хай, месанҷем, яъне бо бахтам месанҷем, бо одамое ки, хай, миксераш не, блендераш не, мумкин, хай, ҳамаҳо бурд кунанд, хай, хурсанд шаванд, ки, хай, номи мо якдигири мо, якдигири мо ба тӯҳфа, масалан. Анами хел фикри ман анамин. Мои Исфара, як подписаться кунтон, савоб даромада, подписаться кунтон, хоҳарам. Ба Абдулло, шумо нигинами ман як спонсор Шаҳноза майлаш не. Салом, апаи Шаҳноза, чӣ хел шумо? Инҷанда монда намешавад, келин надорам, хоҳарҷон, админ калид метиҳад. Ман иниша, рости гап, намедонам. Ман спонсор мешавам. Апаи Шаҳноза, ягон хел торти осонак нишон тид, майлаш. Салом, Шаҳнозахон, салом. Мафтуна Питер нависен, мебарояд дар поиск Ютуб. Рости, ман инҳошба аҳамият наметиҳам. Меҳрона, шумо нигинами, ин чӣ ба гапомо ҷавоб наметиҳед? Ҳозир аякчет хонсиям. Ман, рости гап, хай, гап задам, ин саволҳо ба вай накардам ҳозир. Охир шумо содда карда мефаҳмонед духтароба. Крем рост гуфтед, ман тайёр кардам, нозукиш бисёр. Ана, мана, аллакай, мана, худатон гуфтед, мо даҳан ки мегӯем белковый крем ё ваки мегӯем, беҳад креми белковый душвор. Агар ку падиёмаш шинад, оби, хай, об бой мешавад, хай, ина епкаранаш қиин, ина ҳала ҳулла кас, рости гап, епкара наметавонад ин крема. Барои ҳамин, нигоҳ кунед, ман бисёр ҳамин креми белковый накис пешкаш намекунам. Лекин креми белковый хушрӯ. Мо ин креми белковый 100-та, 50-та тухм ки мезадем, хай, чанд кило, чанд кило шакаро, ки барои эклерам хе чизо. Барои ҳамин ман хе чизое пешкаш намекунам. Тарзи пухтани пряника нишон диҳед. Ман мехоҳам пряникпазира ёд гирам. Раҳмат барои шумо, майлаш. Иншоалло, пряника мепазем. Ҳамин гапи шумо, пряника, се-чор шуд. Ҳамин шавҳарман гуфтанд, ки як пряникам паз, гуфта буданд. Иншоалло, мепазем. Рости гап, каналанда нест. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. Салом. Мо пряника мепухтем. Чӣ хел гум, сафед кунёша дег ба тода кара пряники пухтагия. Ҳамон белковый вая андохта, крем бойна андохта, ҳамон рӯҳаша глазур мекунем. Апа, ман як бор белковый крем тайёр кардам, як рӯз истод, об шуд. Айрӯи чӣ бошад, апаҷон, мефаҳмонед, чӣ хел кунам, об нашавад? Белковый крема истифода набурда, хай, мони тага шакарак мешавад. Ҳам сахт задагӣ не, барои ҳамин об мешавад. Лекин мо ҷои коранда кара тағошчоба бардошта мемондем, холодильник ба ягон чи намешуд, бо пагашба истифода бурдем. Абуҷон, конкурси киморай ҳаромай, касе Қуръон мехонад, мефаҳмад, иншоаллоҳ. Хай, ку ина ҳамхе гуфтану ман хай фикри худама гуфтиям инҷа. Салом, духтаро, духтарои ноз Исфара, Ворух, ҳама каса дастгирӣ кунед моя. Абуҷон, ман як зан ҳастам, тарзи тайёр кардани кулуч нишон медодед, илтимос. Майлаш, ин кулуч хай ани мо не, ростига, ани урусо. Вай сол мо хай пухтим пасханда ё маку. Хай, ин мо бо вообще вай не, ростига, ин дига хамурои болишка ки кара мешавад. Мо вай солҳо расто пухта будем. Салом, абуҷон, як бор ба подписчикои дар Новосибирск будагиҳо во мехӯрдид, домашняя кухня. Майлаш, чуба не, хони мо ба битон, хони мода ҳеч ки нестааст. Рӯзаш ки ману бачаҳом хай бо шавҳарам кор, охир хони мо ба битон. Майлаш, вохӯрӣ бошад, вомехӯрем. Моям ҳама ҷои Новосибирск рости гап мекардем бисёр. Хай, апшти документ ҳама ҷои аллакай раи рӯя донистем. Ҳам площадь Труда, ҷои кори шавҳарам наздик, ошхона ғор. Анами площадь Труда ҳамун пушти остановкашанда, анами магазине ман ҳами чизи гирифтагӣ, ман ҳамун пушти ҳамун площадь Труда гирифтам. Ман через навигатор кофта рафтам. Шавҳарам ки Абдулло Усмон ва шумо аз куҷои Ворух? Ассалому алайкум, апаҷон, мафтуна созин, хубед, иншоллоҳ. Повторить рафтос, мебахшед, чизе повторить рафтос. Ҳа, Шаҳноза, ман як спонсор божӣ сар мекунам, бозӣ сар мекунам, майлаш. Шантипак чанд пул будааст? Шантипак қариб 200 рубл, 100 чанд рубл буд де. Рости гап, ҳамонама чекша напартофта, хай, нишон медиҳам гуфтаму, чизе шуд, гум шудми ё партофтами, намедонам. 200 рублам набуд де. Хай, як литр, хай, сливкиомо як литраш қариб 400, 450, 500 сом то ҳамин вайша. Хел проценту ваяш фирмашу ваяш нигоҳ мекунад ку. Ошхонаи хоҳарон, шумо чандсола? Меҳрона, шумо Нигинами? Духтарон, ман аз бисквит Шаҳнозхон тайёр кардам, бисёр торт мекунам, бисёр торти нағз мебиёд. Раҳмат, раҳмат, нағз, духтаро. Ман 28 сола, нафаҳмидам, чӣ мегӯянд. Апа, накунен, мо намеёбем, мо намеёбем, чизе намеёбедем, хе чизое ме. Ман Мафтуна Исфара, аз Майдон Ворух ба пеш. Салом, дугонаҷон, ман аз шаҳри бостонии Кӯлоб. Шумо ба ман хеле маъқул, ман аз шумо бисёр миннатдор, ба пеш, раҳмати калон. Ок, гап не, 23, 23, гап не. Абдуллохон, шумо зан ҳастед ми? Ман пеши бозор, молбозор ми? Салом, Шаҳнозхон, духтаро, салом. Амина пазанда, марҳамат, канали Хоҳармонба даромада обуна шавед, беҳад пухтупазошон нағз, бисёртар тортҳои беҳад хушрӯ мепазанд ин хоҳармон. Не, бозори поён. Салом, раҳмат ин каналатон ба. Салом. Муҳим, шумо куҷои Питеранда? Муҳит. Салом алейкум ба ҳама мардуми ғариб, салом. Ва алейкум салом. Мананда қолиби торт нест. Қолиби торт, қолиби торт набошад, хай, фольга ки хай кулолакара созид мешавад, ягон ҷои қиндиш не. Пряникҳои Исфара, фаҳмо. Апаҷон, номератонро партоед тест, дар ҳавзи ва эфира кушоем, поёни эфирба менависам. Шумо, апаҷон, ягон ҷода хондагими или не? Ҳа, ман пекарни ҳамо ҳафтумхоми, шашумхон будем, ҳамон Исфараба нав кушодаги буд, Шаҳлохон сертификат ки хонда будем, духтарои ҳами ҳамсинфа хонда будем. Ман Кировский район ба, Шаҳнозахон, шумо бид, майлаш, мерем, иншоалло, насиб. Салом, ман акнун омадам, эфир ба кай сар шуд? Як соат шуд аллакай. Доставка мекунед, ме заказ кунем? Агар иншоалло, мекунем доставка. Ман як дута дига магазин рафта, хай, нарху навошу қолибошу, хай, партом, иншоалло, доставка мекунем. Якта, иншоалло, Ватсап бами, имо бами, имо ба нею, хай, Ватсап бами якта группа мекушоем, иншоалло. Сумалака ҳам пухта метавонед? Ми сумалака пухта метавонем. Мо хонаи худо монда мондагӣ, мо ҳар сол мо ваҳо монда мемондем. Хай, бо ман Тоҷикистон рафтагинда мемондему. Рости гап, ин кори душвор. Хай, якта худам авай эпкариам наметавонаму. Хай, ман бачаҳо майда. Рости, ман ваи худам эпка наметавонам. Мо насиб, мо чӣ гум, занакҳо ҳар моҳ мешинем, як моҳ ба як бор мо занҳо мешинем, ҳамин исфарагиҳою ҳамихе ҷамъ мешем, як 16-та занак. Мо ҳамихе ният кардем, ки сумалак мемонем, иншоалло. Берунанда ҳавоҳо, хай, об шавад, барфҳо беҳад бисёр, иншоалло, мемонем гуфта ният кардем. Агар монем, ман тарзи тайёркуниша видео кар мепартам. Тарзи тайёркуниша мегуфтед, илтимос. Чизе бошад, он чизеро медонам, ба дигарон гуфтам, ин фарз аст. Абиҷон, ман ая гуфтан конкурс ҳаромай, дальше кор надорам. Духтари, духтари ба ноз, хай, раҳмат барои, хай, фикратонро гуфтан. Ҳечки инҷанда фикри якдигариша, фикраша гӯяд, фикру ақидаша гӯяд, ягон кас, хай, ягон чи намекунад. Рост, ҳақ ба ҳама фикри худаша баён кардан ба ин ягон ваяш нест аст. Салом алейкум, бисёр самбосаи хушро кардед, оби даҳонам рафт дида. Шумоам тайёр кунед охи, беҳад тарзи тайёркуниш осон. Барои чӣ тайёр мекунед шантипака? Бо чӣ? Ҳечи ки тайёр намекунем, худаша мезанем, хунук ахлдани кита мезанем. Салом алейкум, апаи Шаҳноза, ба шумо як савол, хафа нашаведу. Ман ҳамиқа канали кулинарии урусияро тамошо мекунам, ягонташ ҳавай эфир намекунад, фақат ҳамин теҷаи мо хел берӯ. Ино ки бошанд? Хай, хай, рости гап, ин чӣ хел гӯям, бо хоҳиши занакҳо ман эфир мекунам аввалаш. Дуюмаш ин ки ман ягон эфиранда ягон чи, масалан, ягон чи гапи ганда намезанам ё ягон каса барои ягон чи даъват намекунам ё бид ягон ҷо ба ягон чи намегӯям, хел намегӯям. Ман барои, хай, касб омӯхтани занакҳо, хай, нозукиҳои пазандагӣ, ягон чи мана нигоҳ кун, боли устод ба чизое гирифтагӣ, а ин нозукиҳош ман гап мезанам. Барои ҳамин шумо ин гапа задан ба аввал фикри фикратонро кара сонӣ занед, мебахшиду. Ман шантипак истифода мебарам, дига намефорад, бо кремои бамазза мефорам, креми бамазза мефорам. Ман, рости гап, якум бор шантипака гидам. Иншоалло, хай, тайёр кунем, мебинем, ки чӣ хел ҳосил мешавад. Манам Шаҳлохон ба рафтагӣ, манам рафтагиам, ба ҳафтумхон будам. Салом ҳамада, аз ин шантипак магазинҳои Душанбе ҳаст? Ответ тед, апаҷон. Ман, рости гап, душанбеҳои намедонам, ман унҷоҳои тамоман рафтагӣ не тарафҳои Душанбе ба. Шаҳнозахон, манам хондагӣ, дипломам ҳаст. Шумо соли чанд хондагӣ? Ман ҳафтум хон будам, 2007 буд ми. Шаҳнозхон, шумо мо ки хеш, мо якдигарам, мо ки хеш, моям аёни Мазор ҳамхеме. Салом, чӣ хел шумо, Шаҳнозхон? Бачаҳо соз мебер беро худатам гӯй, Шаҳнозхон. Хай, ответ ва ё ба ман ба не, хай, ку чӣ хел гӯям, ва фикри худашона гуфтану. Хай, инҷанда ягон кас ягон чи гапи гандаю, ягон кас ягон чи кросагиш нею. Хай, ку намедонам, аррои чӣ хел гуфт гап зада бошанд. Аллакай мана як соат шуд эфири мо. Ба мо ҳам бо занҳои Исфара мешинем, нияти суманак дорем, беҳад нағз, олия. Моям ҳам хел ният кардосем. Ҳозир бини, ҳаво хунук, замино чӣ хел барф, моям иншоалло мемонем гуфта, хай, ният кардем. Муҳим, салом, аз куҷои Мазор? Пеши ҷӯй кай манам қӯш. Аҳамият натиҳ гапҳои ваёба, аҳамият натиҳен гапҳои ваёба. Шаҳнозахон хазан, хай, одамои малака гапаш ба омехта шудагӣ. Хай, ман намедонам, арои чӣ хел виҷдон, хай, гап мезанад. Лекин рости гап, ман инҷа ба ягон каса, мана, хай, ҳамаи занҳо медонад, ман ягон каса инҷа ба ягон чи ба ташкил накардосиям. Хай, канали урус бошад, хай, марҳамат, даромада мо уруса дидан гирад. Мо урус не, мо, хай, ваҳобоин шудаям наметавонем, мо нияти ваҳобоин шуданам намекунем, барои он ки мо мусулмон. Ма барои занҳо, хай, ман гирифтам чизо, инҳо хоҳиш буд, ман занҳо ба, хай, мана гуфтам, нишон додам. Ин ки ман ягон каса инҷа ба даъват карда, ҷурид фалон ҷо равем ё ҷурид ин корро кунем, ин хай гуфтагим не. Хай, худаш ба инсоф дод мегӯям миздагӣ баю. Хай, мумкин хеле одамое ки ман ба менависад, а дига аккаунтам менависад, хай, дига каналашам. Хай, ман аллакай инҳоя медонам, ман инҳо ба хафаям намешавам. Исфарагиҳо капид. Давом додан гирен, апаҷон, аҳамият натиҳен. Рост, рост, инҳо ҳама, инҳо ба қавлам одамои чӣ гӯям, намешудагӣ ҷақидан мегирад. Давом додан гиред, апаҷон. Шумо чанд сола, Шаҳнозхон? Шаҳнозахон, шумо падару модаратон ба ҳазор раҳмат. Мо бисёр чиза аз шумо ёд гирифтем, гарчанде аз ман хурд бошед. Ҳазор раҳмат шумо ба, ки хайр дар бораи мо суханҳои нек мегӯянд. Манам шиштанотон ба ҳамроҳ кунед, майлаш, чуба не? Хай, нависед вайба, иншоалло, ҳамроҳ мекунем. Я худам Новосибирск ба зиқ мешавам, майлаш, бидохи хонаи мо ба. Тоба, коротон чи? Беромини кори худтон накунем, рости якдиша кораш не. Хай, одамое медонед ку, гап задам, сӯхта мемурад ба хило. Хай, мефаҳм дига, аллакай мефаҳм чӣ гап шуд. Шаҳнозхон, ки эфир кунад, тоҷикои мо беро будааст. Дилияхон, эфир мекунед мишумаем. Рости гап, ман аҳамият надодиам, аммо ки занако эфир кунад, гар беро будааст. Амо занако ганҳои истора беҳад нағз, хоксор хеле нағз мебинам, 5 соласт, ки мо мешиносам. Раҳмат, апа, аҳамият надиҳед, вай бекорам, фақат ба пеш, апаҷон, мо қатъи шумо, иншоалло. Раҳмат, раҳмат. Заблокировать кунед, хоҳарҷон, рост капитону. Хай ку, ман намедонам, кусям ку ваҳо дига канал дороям, ҳам хеле менависад. Нафиз Шаҳноза, инҳо чӣ пешангиётон? Креми, Дилияҷон? Ҳа, инҳо крему, хай, намуди, чӣ хел гӯям, барои тофта, ороишишу қолибу ҳамихел намуд чизо ва ман паста ваҳо то барои торт мондану ҳамихел чизо гирифтагӣ будам камтар. Хай, занакоба дар борааш маълумот дем. Рости гап, аллакай як соат шуд эфиромоба. Бо хай, насиб бошад, эфир кара суҳбат мекунем, иншоалло. Бо ман магазино баравам ё ягон чиҳои хай вай шавад, иншоалло, бо эфир мекунем. Воҳ, мо то соатамон ҷамъ шудана эфир кардем. Дилияхон, хай, росту, хай, намедонам, ё чӣ хел фикрашон амхел будааст, фикрашон амхел будааст, ки тоҷикои мо эфир мекардем, худашонам тоҷику ва надонам кадом виҷдон ки гап задан, намедонам, тоҷикои мо эфир мекарда, беруагӣ мекардаст. Тоба, ҳайрон шудам. Тоба, моям мекунем, накунед. Тоба, шумо бероми эфир мекунед. Тоба, тоба, ҳалолат бо шири модаратон оштон, ҳалолатон бод, шири модаратон оштон шавад. Дастон дард набинад, шумо бахил нестед, ҳамаи чизаро мефаҳмонед. Рост капитон, ман даже ина фикрашам намекунам. Ман ҳаракат мекунам, ки занако ама ягон чи омӯзад. Анамин мақсади ман, анамин, дига ягон чи не. Салом, Шаҳнозхон, нағзми шумо? Салом, салом ба ҳама, салом, салом, Италия ои, марҳабо хон, хушомадед. Шаҳнозхон, номи дугонаи ман, барои амин ман шуморо дугонаҷон мегӯям. Агар шумо чархи фалак ба Кӯлоби мо биёед, мо шуморо меҳмони худмон мекунем, марҳамат, иншоалло. Ҳазор раҳмат. Мана нигоҳ кунед, чӣ хел хай эфир ки суҳбат кардем, мана бо якдигариёмо хай чӣ хел мана ёру дӯст пайдо мекунем. Якдигариёмо ки хай суҳбат кардем, якдам хай кушод мешавад, занакое ки хонанда мешинад. Тоба, хай, намедонам, одамо чӣ хел. Видеотон интизор, иншоалло, видеоҳои нав мешавад. Видео имрӯз сиета гирифтам, иншоалло, видеоҳои ба навбат мепартоем. Раҳмати калон, Шаҳнозҷон. Шумо дар Россия ё ки дар Исфарамо, шаҳри Новосибирсканда? Тез тез доставка сар кунед, ман заказ мекунам, апа. Майлаш, майлаш, доставка сар мекунем, иншоалло. Доставкаям бо сар кунем, бо ягон кас беруа нагӯяд. Тоҷико гуфта: «Ассалому алайкум, апаҷон, нағз?» Ҳа, гӯед, мо беруа нагӯед. Дар эфири ман буд ин хел одамо, аҳамият надиҳед. Не, рости гап, ман инҳо ба аҳамият намедиҳаму не, просто хай мегӯям, ки чӣ хел одамое ки виҷдони занак, занакое ки бахил. Ман, рости гап, ҳаме худам ба ой мекунам ё чӣ хел гӯям, ҳаме откровенно гап задаю, хурсандӣ. Баъзеам дарунаш алоб гита мистанд, ё бахилигиш ме гулишак чи хафа мекунанд ми уруса. Охай, ту урус ки худта баробар накун, ту тоҷик, ту мусулмон, ту урус. Вай хай, мо шаҳри Венда гаштим, хай, арӯи маҷбурӣ. Яки ман каллазардаи, рости гап, худо шукру, аз сохтанаш гап задай гунед, биёд ёд нагӯед. Дилия бисёр доставка аз пагоҳ сар кунед, мо заказ мекунем. Майлаш, иншоалло, доставкаҳое мекунем. Ман аввал, рости гап, аввал ҳамон магазин бар бо рафта, қолибҳои ҳама намудиши сурат гирифта, нарху навошки ватсап ягонта группа мекушоем, группа кушода, группаҳо мепартоем, ҳамаша дида, одамо, занҳо, мардҳо заказ мекунанд, иншоалло. Ҳамхел ниятамо ҳаст. Абуҷон, ҳатман боз тез-тез эфир кунед, ки ман ҳатман, иншолло. Ҳадиса интересно, интересно, ин занакҳои мо интересно. Вообще мо мусулмон, мусулмон ин хел мо ба мумкине вай хел мумкине ҳама як гири насиҳат мекунем. Мо на самом деле ку, ба худо ку, бахил якдигаё мо бахилигӣ чизия дар кор, ҳайрон мешавам. Ту як мусулмон, ту як ҷой мефаҳмӣ. Хай, мо ба ҳамо, худоро шукр, мо мусулмон офаридааст, хай, китобу Қуръонро медонем. Ту хай чизия ба якдигарит ба бахил, якдигарта чишми диданат нест. Тоба! Э, тавба, ин тоҷикои худ мо аз ба ҷои поддержка кардан абро тоҷикои худшо пас. Рост, рост, ин гуфтам 100%. Тез-тез эфир кунед, абуҷон, мо хеле чизҳо аз шумо ёд гирифтем, чизҳои натонистем мепурсем, мефаҳмонед, раҳмат. Иншоалло. Салом, Шаҳнозова, чӯба камнамо шудед, камтар серкор шудем. Расми арӯсии домодӣ кӣ? Расми арӯсии домодӣ ан якта хешомо. Зависит. Салому алейкум. Апаҷон, ҳама каса хубен, иншоалло. Э, аҳамият натиҳен хел одамо ба, рост, худо худоба супоред, хоҳарҷони гулам. Э, ман рости аҳамият наметиҳам, просто хай ман гамиздагиш ба рости гап гапума мезанаму просто ман ҳайрон мешавам, ки хай ту хай чихел, чихел ту занакӣ, тавба, кадом ният ё виҷдон, хай кун тони, хай кун, ҳаракат кун. Ман аллакай каналдоро медонам, ки чихел каналбариам душвор. Ман ҳаракат мекунам, ки хай ягон кас ба ягон чи навгонӣ кунаму хай ҳамун занако камхарҷ истифода бараду хай барои худошон, барои шавҳарошон, барои оилаи худошон хай яко чизҳои болаззат пазаду анами нияти мо анами ин фақат. Рост, илтимос, шахсияти дигар одам ба чаққа нашавед, вай ҳунари худододааст. Бахшиш, абуҷон, номери потоно нависед. Маълаш, номере менависем, ватсап нависед, абуҷон, парво накунед, абуҷон. Рост, ин як зани бекорчӣ, ба фикрам, Шаҳнозхон кушти мана эфир кардан гирифт. Апе хосиятам яктам хе буд ку каналашон ба вешна ин аккаунтшо удалить куна, инаш кин буромад, инашо удалить куна, инаш кин буромад, ҳайрон мешудам. Мана мобам аллакай пайдо шуда. Бе Шаҳнозхон, гел наёфтими, ман магазин барои торт дар крем омехта кардам. Ҳаст, ҳаст, ҳамаш ҳаст, ҳамун гел, ҳама чизаш, бо красителаам хӯрдаму рости болои стоба намонда. Намонди, майдан буромад. Одамои мусулмон, бале, тавба. Номери мо ватсапи нависем, майлаш, баъди эфир ман ба кор омад, мебароем эфир, майлаш, манам аллакай мебурам, рости як соат изофа шуд. Интизори видеотон, мо ба маъқул, раҳмат, моям розӣ. Майлаш, Лилия бону, ҳамотон ба барори суҳбат. Майлаш, ҳама ба хайр, то видеоҳои оянда бо иншоалло видео мекунем, бо иншоаллоҳ, бо хайр, чӣ кун, эфир мекунем. Мо гапи одамо ба аҳамият наметиҳем, хай, одамо гап занад барои худаш, хай, гуноҳи мо кам мешавад. Ҳама аллакай ханда смайлик ро мекунад. Барори корхонаам, ҷонам, раҳмати калон, чӣ ба лайк кам? Ман барои ҳавай гуфтанам, ки шумо занҳои мусалмон чӣ ба эфир мекунед? Медонам, ки овози зансат ҳастимон ва боз чӣ ба дар гап ҳақ хафа мешавед? Не, Расул, мана аллакай худашон буромидиянд. Шумое ку шумо хай динна медонед, исломо медонед. Шумо бояд мулоим кира гап занед, берӯ. Ин хел кира шумо гап заданатон дар кор не. Шумо аввалчин ки хай ҳақтонам не, ки барои занҳо ин хел кира гап занед. Шумо мана ман бо баъди эфир поёни ҳамин видео ба эфир ба номерима мемонам, хай бо телефон кунед, ҳам суҳбат мешем. Шумо ягон бор мана дидид ми ки гап засиям, ягон кас ки хеч гӯ мегон кас ба гапи беиҷоза ме видео беҷо кариям ё ягон чӣ кариям, ин накариям. Ман хай ин барои занҳо, хай ку замона ҳамина талаб мекунам, медонем, ҳамаш гуноҳ, хай ҳама ҳозир гаштани мо ҳам гуноҳ. Мо мана қафти ҳами урусондам гаштем, хай маҷбур. Ман шумоам шаҳри Россиянда, хай шумо ба нафорат, хай надароед, ин ҳамаш ба мо худо мо хай гунаҳ ҷавобгар. Хай одаме ки исломо мефаҳмад, мо ба хай предупреждать мекунад, хай моям медонем, моям хай гов не ё ки ягон чи не, моям мусулмон, моям худо ба шукр, а китобу коғазу қалам, худо ба шукр, бохабар, ҳамаша мо 100% медониму шумо бояд ки бо сухани мулоим урусо, урусои инҷо ба шумо мисол набиёред, урусо ба ҳолу ба зиндагии худаш, мо мусулмонҳо ба кори худомо. Хай шумо ҳамонҳо ки фарқияти мо ин фикра ҷудо накунед, ки хай ин як манбаъ ҳама ба сахт мерасад. Хай ку хай боқӣ дар паноҳи Худо бошиду хай Худованд ҳамаи худаш ба инсоф диҳад. Хай, дидам, хе чӣ хел насиҳат мекардагиҳои мо, хай, чӣ хел вай мекарда, ҳамаш ба зиндагии худашу ба кори худаш ростига. Хайр, апаҷон, шаби хуш, раҳмат, шумоам шаби хуш. Бепул монед лайка. Салом алейкум, апаҷон, салом, хубен, апаҷон? Бо эфир кунен, иншоалло мекунем, чуба не. Хайр, апа, то эфири оянда дар паноҳи Худо бошед. Иншоалло, шумонам дар паноҳи Худо бошед. Апаҷон, шумо бачаҳотон гирифта хонаи мо би, майлаш, иншоалло мерем. Дер кас, хафа нашавед, гапҳои хафа нашавед, гапҳои беахлоба. Хайр ку, Худош ба ҳама ба инсоф диҳад. Хайр, мо бехафаям намешиму. Хайр, вай одам бояд ки, чӣ гӯям, забони мулоим ки ё ки гапи хушрӯа ки мегӯяд, ки мо мусулмон. Ин гапа ман якум бор шунидагим не, ман бисёр муштавам. Хайр, дига комментарий ондам, дига видеоҳои одамондаю, лекин беақлу бечизияю берою хел мо ба лозим неҷ ба газдан. Номертон монед, майлаш, хаби хуш. Ин одама чӣ кор надорад, бекор ховарам. Шаби хуш, меҳнатоба, раҳмат, ҳазор раҳмат шумобам барои дастгирӣ, барои хай видеоҳои нава. Иншоалло дастгирӣ мекунем, лайк мемонем мо бо, иншоалло, видеоҳои нав бо дастгирии шумо мекунам. Хайр, то видеоҳои оянда, то хай бо эфири оянда бо суҳбат мекунем. Хайр.